Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. Имрӯз 4 сентябри соли 2025 аст. Қарор дорам дар шаҳри Нальчики, Кабардино-Балкария, Федератсияи Россия, дар хонаи бародарамон Ахмед ва қарор дорем дар назди ниҳоли шафтолӯи, как называется? Плейна Стар. Плейна Стар. Ин шафтолӯи Плейна Стар, бинед, шафтолам шафтолӯ будааст да ин яхташа кунам. Бина, бинед. Плейна Стар. Но они еще не поспели. Ин ҳоли сахт аст. Бинед, ки ин дар сентябр мепазад. Ин фикр мекунам, ки ман аз ин қаламчашу албатта гирифтам. Ты мне ждал, да? Конечно, Черенки. Конечно. Тоҷикистон мебарем, а ин шафтолу дар худамон мекунем, то ки дар Тоҷикистон боғҳои шафтолу шавад, аз ин бозорҳои Тоҷикистон пур аз ин шафтолу шавад, деҳқони мо бой шавад, чунки ин шафтолуе ки бо нархи қимат ба фурӯш меравад ва деҳқон агар ин шафтолуро шинонад. Ина бинед, мана як дасти ман пур шуд. Ман инҷа да бояд дига дидам, мулоимтар, ҳамин мулоимтарашо ман чинам, мулоимтарашо чинам. Не, я хочу помягче, чтобы кушать при народе. Да, Вот давай, он. Давай. Ҳаминашо канда гирам ман. Ман савол додам, барои чи мобайнаш ин хел вай шуд, кафид. Ино гуфтанд, ки модараш об мезанад ҳамон вақт. Ман инаш кафидагӣ нест, дидед? Инаш чи хел нағз. Хай. Косточка не отделяется? Нет, не отделяется. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин худаш тақсим шудагӣ буд, кафида буд. Мечашем ва ба шумо мегӯем, ки чӣ маза дорад. Ширин, бомаза, шафтолӯи ҳақиқӣ. Очень сладкий, да? Бисёр, бисёр бомаза. Ва ин ваяшро бинед, гӯшташро бинед, рангаш чӣ хел аст, сап сафед. У нее белая мякоть, да, такая? Желтая или белая? Не, это белая мякоть у нее. И это, этот очень сладкая она. Ага. Удар муравад, офтоби моро бинад, оби моро бинад. Қанду шакар мегардад. Ман боварӣ дорам. Ҳамин шафтолуро агар бозоршин, деҳқон гарзон метавад. Ҳамин бозоршин бозор бабарад, агар мумкин 40 сум гӯяд, да. Ана ҳамин шабурӯз ҳамин шафтолуро. Деҳқон арзонтар метиҳад. Ман бозоршиноро медонам, феълашонро. Ман нарх муайян намекунам. Ҳамонро медонам, да, ҳам чӣ кор мекунам. Ҳамдиёрон азиз, мана шафтоли Плейс. Плейна Стар. Плейна Стар будааст. Қаламча гирифтем, худо хоҳад, аз ин Тоҷикистонро пур мекунем. Дар паноҳи Худо бошед.